мавзеи чордағали ноҳияи шаҳри Туз. асосан дар ин чарогоҳи зимистона чорвои хурди аксарият ноҳияҳо зимистони худро гузаронида, чорводорон ҳам наслгириро дар ин мавзеъ анҷом медиҳанд. бино ба тавсияи олимони соҳа дар баробари дигар омилҳои табиӣ, таъсири тағйирёбии иқлим низ дар ин чарогоҳ бештар эҳсос мешавад. ҳоло бо назардошти боронҳои пайдарпайи моҳи марти соли ҷорӣ, алафҳои чарогоҳӣ дар ин мавзеъ нашунамои хуб намуда, наслгирӣ ҳам қариб 90% иҷро гардидааст. идоракунии устувори чарогоҳи зимистона дар Тоҷикистон таҳти ҳамин ном бо ташаббуси Институти чорводорӣ ва чарогоҳи Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон семинари илмию амалии минтақавӣ баргузор гардид. мақсад гузошта шуд ки дар ноҳияи шаҳри Туз ин семинар баргузор гардад ва дар семинари баргузор гардида аксари олимони Институти чорводорӣ аз Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, донишгоҳи аграрӣ ва олимони мутасадди ва мутахассисони соҳаҳо аз идора муассисаҳо вазоратҳо ҷамъ омаданд ва мақсад ягона ки бо дар минтақа ба фермерон, хоҷагидорон фаҳмонда дода шавад ки яъне ки насли ба даст омадае ки имрӯз чорводорон ба даст оварданд, ин насл солиму бардам ва аллакай 90% наслгирӣ анҷом ёфтааст ва боқимонда наслгирӣ то 15 апрел мумкин идома меёбад ва дар ҷанбаст насли ба даст омадаро солиму бардам тайёр намуда ба чарогоҳи тобистона равона кардан аст. мақсад аз баргузор гардидани ҳамоиши мазкур таъмини рушди минбаъдаи соҳаи чорводорӣ, самаранок истифодабарии чарогоҳҳо, муаррифии дастовардҳои илмию истеҳсолӣ, технологияҳои баландбардоштани ҳосинокии чарогоҳҳо, аз фарсоишёбии эмин нигоҳ доштан ва оқилонаву самаранок истифодабарии онҳо мебошад. рӯз аз рӯз чарогоҳҳо, алалхусус чарогоҳҳои зимистона, баҳорона ва тирамоҳина хеле фарсоиш ёфтааст. минтақаи шаҳртуз ҳам ба ҳамин минтақаи фарсоишёфтаи заминҳои чарогоҳӣ дохил мешавад. аз ҳамин сабаб чӣ бояд кард? дар оянда ин саршуморе ки мавҷуд аст, мо чӣ хел карда аз зимистон эмин баровардан ома лозим. азбаски баъзе асосии таъминоти хӯроки чорво чарогоҳ дониста мешавад, беҳгардонии ҳолати чарогоҳҳо таваҷҷӯҳи бештарро тақозо менамояд. олимони мутахассисон доир ба дастовардҳои усул ва технологияи истифодаи самараноки чарогоҳҳои мавсимӣ, хусусан зимистона ва самаранок истифода бурдани онҳо маърузаҳои илмӣ намуданд.